Ассалому алейкум, бардор азиз, подписчикои гиромӣ, ҳама каса сози хубет инҷа хуш омаде ба канали Додаракту бе хайп. Миллион дорад медонам ки дорам мара дӯст дорад. Зинда бошед, лайкҳоро ҳатман бимоне бардор азиз. Медоне бародарай шогирдай масадки гарени бадай бозиш наздики бадай ма шуморо чӣ хеле ки ваъда додум бардор азиз. Бози амира ба шоҳидӣ ҳама мегзаронем. Мақсад ки хидам да бозиш миллион фоиза иштирок мекунам. Бози амира хидмам даже мегзаронам. Билетакотуна, призакотуна ҳамаша бозиш хидам мекунам. Ана да бози 10 та мошина, 10 та мошина, 10 нафар соҳиби мошин мешава шероинар. Телефонои десте ҳозир бода бораш гап мезанам, видеоро то охирча тамошо кунӣ, роҳат кунӣ. Я бор призота хидам нақл кунӣ. Ассалому алейкум бародари азиз апа хуаро гапа кӯтоҳ мекунем дар бозии мо 10 дона мошина шоҳҷоизаи бозии мо Range Rover Velar Форад Range Rover бародарои ҷон Форад шербачо сехонаи драни душанбе баъд бародарои азиз се тай дига инам хели Camry 6 ки Форад Camry 6 Форад ба ҷошон 3 миллион рубли се тай дига Мерседесои ечко ам бародаро навошан шероинар Форад ечкан Форад 3 миллион ана ки ба ҷои BMW акай спорт ку 4 миллиони магазинланишон бошад ҳами братан ҳами мезани бурд мекунӣ дар он видео мегӯй ака мошин дар кор нест пул дар корай ҳам хеле врак загид пачка чора мемонам биё акай рӯзи мошин спорӣ пачка табуги аллоҳ нигаҳбонат боша рост тоҷикистон ҳуй бихӯ 10 мошин шид 10 тамом мошин анак шероинар мошиноро гӯш кардӣ се та Camry 6 мақсад Mercedes E-Class главни шоҳҷоиза вообще бои бад гарени бад ҳаг 1 миллион сомонай ҳам гем 1 миллион сомонай Range Rover Velar бародари азиз ана ба BMW ва Isuzu гарени бад нигоҳ кунед гапа кӯтоҳ мекунем кадом нафарое ки ҳозира худаш билет мегирад шероинар нархи як дона билет 350 рубл ба аксия 1000 рубл да 10 дона 10 дона 1000 рубл бародари азиз дани время инем номрое ки дар болои экранай 1000 рубла мепартоед 10 дона билет кадом нафарое ки дар 1000 рубл билет мегирад шероинар нигоҳ кунед ҳаме ба хотири дастгирӣ ё ки ба номи айноми канали спорт меге кадом нафарое то ки мошин бурд мекунед шероинар болои мошин як iPhone 16 Pro Max оригинал як тай дига конверти 50000 рубла просто агар номи билетет ба хотири дастгирӣ ё ки айноми канали спорт ана ҳам соҳиби як iPhone ҳам соҳиби як 50000 просто падаркай ба шарте ки 1000 рубл да билет бигиред анаки ҷонтона садқа бародари азиз кроми иқа общий чанд призай 310 дона приз общий 310 дона приз 300 дона конвертои пули 10 дона мошин бо ини иҷа бародари азиз нигоҳ кунед ине телефоное ки мақсад мемонанд бародарои ҷон ма як чаҳози лично хидам ӯй кардам барои дидан барое ки коробка ял намудай дрнжда ял намуди дигай ман мехоҳам ки ҳамин чиза шуморо нишон битам телефоное медонед ман хидам бисёртарак мардуме ки айма билет мегиред бисёртарак тақсим мекунам ҳамун телефонаҳо нигоҳ кунед бародари азиз кани ина телефон нигоҳ кунед зарядяк комплект короче ҳамаш аст дида телефона коробкаша ябор нишонта не бупушонаш Redmi A6 оригинал 100% кадом нафаре ки соҳиби телефон мешен оштон шава ин телефоно чӣ хелай нигоҳ кунем бародари азиз иҷада бисёр нест 3000 рубл мепартоед соҳиби телефон мешавед чӣ хел яъне рандомна шуморо компютер интихоб мекунад шумо соҳиби телефон мешавед ба шарте ки 3000 рубл ин ҳамин номро да мепартоед да 3000 рубл 30 дона билет ай бози 10 мошина мегирӣ ана бояд телефони дига тара падарка мешава шернар ҳозира худаш просто успед ки марамат баҳри шумо просто сюрприз бе ҳеҷ ҳисоби химон любой ҷо буга Антарктида бугӯй братан роид мекунем куҷое ки мақсад кадомитон не толка Москвада не толка дар иҷо дар кадом территорияи Россия ва ё Тоҷикистон ё ки тамоми Хитой даин Дубай даин Америка даин куҷое да ҳастен почта Россия рост роитон мекунем мерем Москвада бошед хидмонем хел давида бурда дар дастактон месупорем телефонотона мегирем 3000 рубл ҳозир дар ҳамин номер парто
соҳиби телефон мешавӣ бародари азиз. Тамом бехайб далши бугу. ана ки братано баъд бозиш мегӯен каяй бозиш шербачо рӯзи 26 числа дар кафе яъне ресторан чойхона ба ош шӯрбо казан кабоб با آفیزش برعکس بازیش برات ما همینجا کیف مستوى ندارم مستوى دارم برا مستوى ندارم نیا کنه برا کانوی عزیز سپورت بازی را میگذرونه ما قد پاتیچکو رقص بازی کاتگوری میکنیم اما خیلی براتانا روز 26 چسلا ساعت 7:00 با وقت مسکو ساعت 9 با وقت تاجیکستان بازی شای در چایخونه میشوه آزی میریم براتانا اتاکای بلیت گیری رفتم یک گفت ابزار همه ماشین را تماشا کنیم الله نگهبانتون کامراچی ما مرد خنک میلیون دارم میدانم کی دارم مرا دوست دارم короче бародари азиз нигоҳ кунем бародарҷоно ҳама каса ҳами бозӣ гузаштан нагузаштан ҳамаш дар дасти шумоай и бозиҳо мақсад аймо зависит чиай бозира мондем рӯзи бозиша мондем ана ки шумо бидроен ҳаракат кунен конкретно дастгирӣ кунен билетоша харидорӣ кунен бародари азиз инами номерое ки дидестем просто бидро 3000 парто ҳам соҳиби телефон буша ҳам соҳиби 30 дона билет буша бародари азиз 30 танай ба хотири канали ма 35 та билет 5 та дига айнои ма шуморо падаркай 35 билет да 3000 мегирӣ 1000 рубл да 10 дона кадом нафарое ки мегирен 26 миллион фоиза 100% якҷоя бозиро мегзаронем чизе ки бур кардем кадом нафарое ки мебиен дар бозӣ иштирок мекунен ҳалхе мебурои ай бозӣ мошинакта қабул мекунем мегирем мерай шербача ҳаракат ки успед ки ҳозир ахидаш бидро билета харидорӣ ки 26 успед кунӣ сарбаланду хунобод бошед